Салом алейкум, ҳамдиёрони азиз, аъзони гурӯҳи «Ангур ва боғ». Ба шумо пешниҳод мекунам ангурҳое, ки дар бозор, дар мағозаҳо монда шудааст. Ниҳоят ангурҳои хушрӯй ва бо нархи қимат, чунки имсол ангурҳоро хунукзадагӣ буд, ангур нест. Ман ҳозир якта якта ангуру мандариноа нишон медиҳам ва ба шумо тавсия медиҳам. Ана ин ангур, ангури Маникюр Фингер аст. Мо аз ин ангур ниҳолашро дорем, 100 сомонӣ ниҳолҳои бақувват, ва нархашро мебинем, 69 сомонӣ. Аз шумо эҳтироман хоҳиш мекунам, барои нарх ғурғур накунед, чунки нарх ин хунукзадагӣ буд, ангур қимат имсол. Ана ин ангуре, ки соли гузашта мо 1,5 сом эълон кардему, ҳеч ка нахарид, ана имсол 43 сомон, 44 сомон. Мана ангуре, ки мо соли гузашта 1,5 сом фурӯхтагӣ будем. Хай, Маникюр Фингера гуфтам, ниҳолашро дорам, аз ин не. Ана ангури сурхи, ана Ред Глоб, инҷа Кардинал насондагӣ. Ҳамин Кардинал, Ред Глоб ако додар ҳастанд. Ина бинед, ки 58, қариб 59 сомон. Ана аз ин мо ниҳолашро дорем. Ниҳоли ин арзон, 50 сомонӣ ниҳоли ин нисбатан ба дигар ангур. Ана ин чиликаки сиёҳи худамон, нархаш 47,50. А ин ниҳолашро надорам. Мегузорем ба мандарин. Мандарин мана бинед, мандарини китайский 48 сомон 50 тин ва мандарини Марокко нависондагӣ 57 сомон қарибе. Мана мо имсол, худохоҳа, мана ин мандарини китайский, инаш 44, 45 сомон. Мо, худохоҳа, имсол мандарин ниҳолашро мебиёрем. Ниҳоли мо 60 сомон, яъне ки як ниҳоли мо пули 1 кило мандарин, ки баъд аз 3 сол ба шумо пули 10-20 кило мандаринро ҳар сол ба шумо мандарин медиҳад. Мандаринро аз мо заказ кунед, апелсинро аз ман заказ кунед, ниҳолашро ба шумо мебиёрам. Манам хел мандаринҳои ман турецкий мебиёрам. Ана, ҳамдиёрони азиз, мана ин буд як экскурс дар мағоза, супермаркет. Мана мандарин, такрор мекунам, ниҳоли мандарин ман мебиёрам 60 сомонӣ, ниҳоли апелсин мебиёрам 60 сомонӣ. Мана мандарино, ниҳоли ин ангур 50 сомонӣ. Ана ин ангур ниҳолаш 50 сомонӣ. Ин як сол меистад, ҳам қадар бо феъли истодан дорад. Ва ин ҳа 50 сомонӣ гуфтам, ва инаш 100 сомонӣ ниҳолаш, инам як сол меистад, Маникюр Фингер. Ана, ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи Худо бошед. Муроҷиат кунед, мо барои шумо дастрас мекунем ҳам мандаринро, ҳам ангурро.